сабр ин тоб овардан ба душвориҳо ҳангоми расонидани даъват, ҳангоми таҳқиру шиканҷа шудан аз ҷониби кофирону душманон мебошад. нисбат ба бародарон, даъваткунандагон ва пайравон низ сабр кардан лозим аст, зеро ин нишонаи ваҳдати гурӯҳбандӣ ва нишонаи бародарӣ дар ислом аст, ки тавассути ин хислатҳо ба ҳадаф расида мешавад. сабр, чунон ки олимон таъриф карданд, бояд дар вақти имтиҳону азобҳо ва ҳамчунин ҳангоми иҷрои фармонҳои Аллоҳ нишон дода шавад. صبر عن المعصية، وصبر على الطاعة، وصبر على الأذى وغير ذلك من الأنواع. فالصبر يجب أن تكون صبر برای هر یک مؤمن مسلمان فرض است و به شبهه آن مهمترین خصلت برای دعوت کننده می باشد.